мегузорем ба якум мошини фурӯшии вазн 2109 бародаро соли барори 16 май абё мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 11000 сомон мега 84000 рубли русӣ мешавад. номерош дар рӯи экране. марҳамат занг занед. мошин 4 баллонаш нава, аккумулятораш нава, ягон проблема надорад. занг занед, чақчақ кунед. мошин навбатӣ бародаро Chevrolet Dacia соли барори 2003 май абё мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа коробка передач механик. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 35000 тоҷикиш мега ба рубл гардонем 269000 мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экрани бародаро. марҳамат балечки Chevrolet марҳамат занг занед, маслиҳат кунем, вариантҳои худтонро пешниҳод кунем. бо мошин арзон мешавад. мошин навбатӣ бародаро Opel Astra F мебошад ки соли барори 1990 абё мотори 1.6 сӯзишвори бензин газ коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 22000 тоҷикия ба рубл гардонем 169000 мешавад. соҳиби мошин мегӯяд состояние мошин хуб 4 электропакета, замокош, задни камера дорад, чихол ҳамаш тенҷа. бо мошин арзон мешавад. имо дора номерош. касе ки харидор нест илтимос занг назанед. марҳамат бародаро номерош дар рӯи экран занг занед. хитон бо вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. чақчақ кунед. мошин навбатӣ бародаро ваз 2110 соли барори 2005 май абё мотори 1.6 сӯзишвори бензин коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Хурҷанд. нархш бошад 16000 сомона ба рубли ҳозира 123000 мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошинча находовай ҳуҷҷатҳои 60 сола 4 баллон навай срочна. марҳамат бародаро 16000 тоҷикия. номерош дар рӯи экране. марҳамат занг занед. мошинчара договор кунед хати соҳиби. мошин навбатӣ бародаро Lada Priora соли барори 2008 май абё моториш 1.7 сӯзишвориш бензини холли коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати беҳтарин техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш 45000 сомон мега ки ба рубли ҳозира 346000 мешавад. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин нав омадагии любой ҷо баренша нишон тиенша задагӣ пусидагӣ умуман надорад. ҳамаш қоидави ҳамаш кадагия документош тонировкаш хати ҳамаш хати 1 сола ҳуҷҷат дорад. бародаро номерош дар рӯи экрана. марҳамат занг занед. не духта падарка буда. касе ки мошина мехарида номерошам духта падарка буда. марҳамат бародаро занг занед. хуб мошин навбатӣ бародаро Opel Vectra бечка мебошад ки соли барори 1999 абё мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 41000 сомон мега ба рубл гардонем 316000 рубли мешавад. ва соҳиби мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотораш 100%, коробкаш ҳамаш 100%, задагӣ нест, гарантияш қати 4 баллони пачка дорад. ҳамаш вобшим 100% мегӯяд соҳиби мошин. марҳамат бародарон номерош дар рӯи экран занг занед. хитон маълумоти бештара бо ҳами соҳиби мошин гиред. вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошин навбатӣ дӯстон Opel Astra F мебошад ки соли барори 1995 абё мотори 1.6 сӯзишвори бензин газ коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Дарвоз. нархш бошад 27000 сомона ба рубли ҳозира гардонем 207000 рубл мешавад. шахсоне ки мехоҳанд аз мошин маълумоти бештарро дастрас кунанд марҳамат бародарон номерош дар рӯи экран нависага. марҳамат занг занед. вариантҳои худтонро пешниҳод кунед бародаро. хуб бародаро мошини навбатии мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 1995 абё мотори 1.6 сӯзишвориш бензини холли мошин коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Хуҷанд. нархша бошад 32000 сомон мега ба рубли ҳозира 246000 рубл мешавад.
номерош дар рӯи экране. марҳамат занг занед бародаро. соҳиби мошин мегӯяд ки чашкаҳош навай, пломбаи хит родное, аркаш техас, мотор документош 10 моҳи дигар, 4 баллон пачка, ходовой ҳамаш 100%. мошин бо арзон мешавад. марҳамат бародаро занг занед. мошини навбати бародаро Toyota Corolla соли бароиши 2001 объем моториш 1.5 экономичный, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Ҷалолиддини Балхӣ. нархш бошад 40,000 сомони тоҷикия ва рубл гардони 307,000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. мошина состоянияш нормальное. соҳиби мошин мегӯяд мошин срочно фурӯхта мешавад. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экране. шахсоне ки ҳам мошин интерес нашунад занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед аз соҳиби мошин. мошини навбати бародаро Opel Astra мебошад ки соли бароиши 1999, объем мотори 1 бахшиш бародаро 1998, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 120,000 сомон мегӯяд 145,000 рубл мешавад. номерош дар рӯи экран ҳастанд. марҳамат занг занед. соҳиби мошин мегӯяд срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош 10 моҳа, кондитсионер дорад, дискоҳои баллон 16 дискоҳи баллон. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экране. занг занед бо маълумоти бештар худтон дастрас кунед. хуб бародарон, мошини навбати вазн Веста мебошад ки соли бароиши 2019, объем мотори 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 89,000 сомон мегӯяд ва рубл гардонем 283,000 рубл мешавад. соҳиби мошин мегӯяд Лада Веста номаш кондитсионер, печка, обогрев сидельни ҳамаи навбатора дорад. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экране. занг занед. шахсоне ки мошин харанд занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед аз соҳиби мошин. мошини навбати бародаро Opel Astra мебошад ки соли бароиши 1998, объем мотори 1.6, бензин, газа, коробка передачаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Хуҷанд. нархша бошад 33,000 сомон мегӯяд ба рубли ҳозират 154,000 рубл мешавад. номерош дар рӯи экране. марҳамат занг занед. бародаро, аз шумо хоҳиш, агар видео шумо маъқул шид, як лайк борон кунед ин видеоро. бародаро, аз шумо хоҳиш ва касоне ки подписатсия кардаги нестен, ҳамунҷа кнопкаи сирхе бародаро, подписатсия кунед, дастгирӣ кунед моро бародаро ва дар охири видео бародаро комментарияда нависен ки кадом мошинаро бисёртар ба навор бигирем, кадом мошинаҳоро дили шумо мехоҳад бародаро ба навор мегирем ва мо мегузорем ба видеои навбати. мошини навбати дӯстон вазн 2115 мебошад ки соли бароиши 2000, объем мотори 1.6, бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 9,000 сомон, 65,000 русӣ мешавад. номерош дар рӯи экран ҳастанд. мошина камбудиш чия бародаро ки мошин камтар хоб кардагӣ ҳозир заводӣ намешавад бародаро, бо арзон ҳам мешавад. марҳамат бародаро, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед аз соҳиби мошин. ва бародаро, дар ин ҷо видеои мо ба анҷом мерасад. агар видео шумо дар бародаро маъқул шид, ҳатман лайк монед ва подписатсияро фаромӯш накунед.